ҳамдиёрони азиз, гурӯҳи Ангур ва Боғ гурӯҳи боэътимод аст. Шумо бояд подписка кунед, чунки дар ҳар вазъ, дар ҳар ҳолат ба шумо дар кор меравад. Яке аз ҳолатҳо ҳозир ба шумо гап мезанам. Ҳамин халтае ки мебинед аз аэропорти Жуковский имрӯз ба самти Душанбе парвоз карданд. Як ҷавонмарде фармӯш кардааст ва рафта дар дохили самолёт ба ёдаш расидааст ки сумкаашро фармӯш кардааст. ва ҳамроҳи вай ба ёдаш расидааст ки дар дуюм рейс ки бояд 1 соат парвоз мекунад, ман парида рафтодем. Яъне ки роҳбари гурӯҳи Ангур ва Боғ ба тариқи интернет теза как маро ёфта ва ватсап ба тамос баромадам, видеовизов карда кофта мара илтимос кардам, мо кофта рафта ҳамин сумкаро ёфтам ва маро илтимос кард ки ҳамин сумкаро гирифта ба Душанбе биёям, то аз дасти ман мегирад. Худо хоҳад ман инро ба Душанбе мебиёрам ва аз дасти ман мегирад. Ман ин аэропорти Жуковский шаҳри Москва мебошад ва ин сумкае ки ҳам бачаи ҷавонмард фаромӯш кардааст, номашро намедонам. Ана ҳамдиёрони азиз, бинед ки гурӯҳи Ангур ва Боғ чӣ хел гурӯҳи боэътимод аст, гурӯҳи хизматрасон аст. Мана ҳозир гирифта мебарем дар Душанбе, соҳибашро месупорем. Агар ман намебудам дар ин ҷо, вай бача парида рафт дар самолёт, намонданша фуромада сумкаашро гирад. Ин сумка дар ин ҷо бесоҳиб мемонд. Дарунаш чӣ дорад намедонам. ҳарам хел ҳамдиёрони азиз, боз мегӯям ба гурӯҳи Ангур ва Боғ подписатсия кунед, то ин ки дар ҳар маврид ба шумо дар кор меравад. Дар паноҳи Худо бошед.